Ассалому алайкум, бародарои тоҷик. Мо дар шаҳри Москваем, бародаро, дар улица Химки. Мақсад одам кофтесем, бародаро. Одам дар кора, барои кор кардан. Коркун бошен, маърамат дар рақамҳои болои ҳамаи экран занг бизанен. Шикатур, истяжка, шпакилёвка. Мақсад буручатка чини тоза кардан. Хай бо занг бизанем, бо мефаҳмем, бо далшиша. ҷои хов, хурду хӯрок ҳамаш дар гардани мо 65 000 метем. Намозта хондӣ, хитармати зад кардӣ, 70 000 метем, бародарҷон. Ина маърамат дар рақамҳои болои экран занг бизан. Мақсад бо далши чахчақ мекунем. ай соати 9 саҳар то соати 7 бегаҳра. ай соати 9 саҳар то соати 7 бегаҳра. бародаро,